ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. тамошобинони азиз, обуначиҳои канали юристиҷа, ман ба як хулосае омадам ва имрӯзҳо ба ман дар инстаграмам бисёре аз оилаҳои камбизоат муроҷиат мекунад, то аз ҳолшон бохабар бошем. Чӣ хеле ки мо қайд карда будем, гуфта мерем аз ҳоли оилаҳои камбизоат бохабар мешем ва дастаҷамъона кӯмакшон мекунем. Имрӯз ба як хулосаи дигар омадам, ки ба ҳамун шахсиятҳое ки мисол сум метиҳанд барои оилаҳои камбизоат, бар ивази сум доданашон як фоидашон браса. И на конкурсай, на гивай хатон нафаҳмем бародаро, просто барои манфиати хитон ма ҳами условияра мондум. Яъне чӣ условия? Инстаграми ман номуш дар инҷа ҳастай ва касе ки мехоҳад дар инстаграми ман сарпараст шавад, дар номерои телеграм бинависонен, сарпарасти инстаграм мешен ва дар шумо подписчик меояд. Суме ки барои сарпарастӣ метиҳен, сума мо ҷамъ мекунем ва ҳамун оилаҳое ки муроҷиат кардагианд барои кӯмак, мерем барои ҳамуора кӯмак мекунем, чи аз ҷиҳати пулӣ боша ё чи аз ҷиҳати ягон хӯрокаву ягон пӯшока мерем кӯмакшон мекунем. Ва бародарони азиз, ин кор ҳамин қад чиза бидонед ки ба манфиати ма сум нест умуман. худованд ҳамин қадар ки мумкин дар номи маву шумо ягон савоб боша, лекин хато нафаҳмем, ба манфиати ма сум нест ин чиз, чунки дигар блогерҳо дар инстаграм гив мекунанд, конкурс мекунанд, сарпараст ҷамъ мекунанд ба хотире ки сум манфиат бибинанд. вале ҳамин сумеро ки шумо барои сарпараст шидан дар инстаграми ма метиҳен, ин сума ма барои ҳамун оилаҳои камбизоат бурда мерасонам ва баъдан бо навор мекунему ҳамаша мефаҳмонем, нишон метиҳем ки чӣ хел шид. Мано гуфта намонад ки ба 5-10 сарпараст мо наметавонем ки оилаҳоро аз ҳолшон бохабар бошем. Як миқдори муайян ҷамъ шид агар, ҳатман мо ҳамин кора мекунем. Ба касе тарафдори ҳамин кора дар комментария бинависона, номерои телеграм ва номи инстаграмам ҳастай, бидроен инстаграмам бибинен, баъд хулосаи хитона мебурорем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа, барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. ба мисли доимӣ дар аввали навор мо қурби асъори имрӯзара барои шумо пешниҳод мегардонем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 154 сомонӣ ва $100 боша баробар мебошад ба 1132 сомону 20 дирам, 100 евро боша баробар мебошад ба 1345 сомон. бисёре аз нафарҳо мегӯянд ки барои чӣ қурби асъора пешниҳод мегардонӣ. бисёри тамошобинои мо хоҳишманд ҳастанд ва ҳамин чиза талаб карданд. баҳри ҳамун нафарҳо мо дар аввали видеоҳомон қурби асъора пешниҳод мегардонем ва мавзӯи асосӣ оиди фурудгоҳи шаҳри Душанбе 1 моҳ рӯзона баста хоҳад буд. яъне ки аэропорт дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе 1 моҳ баста мешавад. фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба далели таъмиру таҷдиди хати парвозу фуруд давоми 1 моҳ дар қабули гусели ҳавопаймоҳо маҳдудиятҳо ҷорӣ мекунад. ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба далели корҳои таъмирӣ дар фурудгоҳи Душанбе эълон кардааст, реҷаи парвозҳо тағйир ёфтааст. таъкид шудааст ки фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ҳангоми корҳои таъмирӣ аз соати 8 субҳ то 7 беҳгоҳ баста хоҳад шуд. яъне ки ширкати ҳавопаймоии Somon Air аллакай ба ҳама эълон намуд ки барои парвозҳо тағйиротҳо ворид карда шуд ва фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе бо далели таъмиру таҷдиди хати парвозҳо камтар маҳдудиятҳо ворид кард, ки рӯзона парвозҳо бастаанд аз соати 8 субҳ то 19:00 бегоҳӣ. ва инчунин ширкати Somon Air қайд намуд ва эълон намуд ки ҳамаи парвозҳое ки ба нақша ҳаст шабона ва субҳи барвақт ба анҷом мерасанд. яъне ки парвозҳои ширкатҳо дар шаб
ҳастанд, шахсиятҳое ки ба Россия рафтаниянд ё ки дигар давлатҳо рафтаниянд, умуман бо тариқи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аэропорт шабона кушода, шабона парвозҳо ба анҷом мерасанд. Субҳ ҳам ба субҳи барвақт, яъне соатҳои 5-6 саҳар парвозҳо ба анҷом мерасанд, вале аз соати 8 субҳ то 7 бегоҳира парвозҳо ба анҷом намерасанд. И танҳо 1 моҳ муқаррар кардагиянд. Тамом. ва шахсиятҳое ки билет харидорӣ карда буданду билетҳошон соатҳош рӯзона буд, яъне соатҳои 1 абед ё ки 12 абед буд, соатҳош иваз карда мешавад ва ҳар як шахсияте ки чипта харидорӣ кардагиянд ба ӯ шахсиятҳо дар ҳайати парвозошон пешакӣ огоҳнома равон карда мешавад. ҳар яке ки билетҳошон агар рӯзона боша, ӯ шахсиятҳоро огоҳ мекунанд ва хабардор мекунанд ки билетҳошон ба кадом соатҳо гузаронида шид. ва таъкид мешавад ки корҳои таъмирӣ дар хати парвози фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аз 1 август то 1 сентябр идома хоҳад кард. Охирда як рақамҳоро мегем, метавонед ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пуррара бигиред. Дар масъалае ки билетҳотон аз соатҳоша дар кадом соат мондагиянд, умуман метавонед ки барои ҳамин масъала танҳо муроҷиат кунед. ва хоҳиш мекунам берун аз ин мавзӯъ ягон сухан гуфтанӣ бошед, ягон савол дошта бошед, ин рақамҳода занг назанед ки ҷавоб намегардонатон. Рақамҳо 44 640 40 49 ва дигари рақамаш 44 640 40 50. ҳамин рақамҳо барои маълумоти пурраҳай. тамошобинони азиз, ҳамин буд як камтарак ахбороти фаврие ки мо хостем ба шумо пешниҳод бигардонем. Видеоро ҷамъбаст мекунем ва киное ки мо пешниҳод карда будем, Азоби шавҳар, аллакай чандин нафарҳо тамошо кардагӣ ҳастанд. дирӯз мо қисми сеюмша бировардем, будрони тамошо кунед, аллакай 3 қисми кино биромадагие. Касое ки намедонанд Азоби шавҳар нависонед, дар канали мо 3 серияш биромадагие ва фикр мекунем як филми тарбиявӣ баҳри ҳамаи шумо. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.